расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнини Беллатор, реванш байни чемпион Райан Байдер бо рекорди 37 ва легендаи ММА Фёдор Емельяненко бо рекорди 46 рӯзи 4 феврал дар турнири Беллатор 290. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Шавқат Раҳмонов боварӣ дорад ки чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев дар вазни нимёна муваффақ шуда метавонад. мо фикр мекунем ки ӯ барои бисёриҳо рақиби вазнин шуда метавонад, аммо ба ҳар ҳол вазни 77 килограмм ин дигар вазн аст ва мо бояд дар ин вазн ба зарбазанӣ ва гӯштини ӯ назар кунем. фикр мекунем ки шавқовар мешавад агар ки ӯ ба вазни 77 килограмм барояд, аммо ма фикр мекунем ки Ислам ин корро намекунад. албатта ки Ислам риск карда метавонад. масалан Ҳабиб ин корро намекард, ана Ислам карда метавонад. барои ҳамин мебинем ӯ ҷангвари топ аст ва ма боварӣ дорем ки ӯ ба бисёр ҷангварони вазни нимёна рақиби вазнин шуда метавонад, гуфтааст Раҳмонов. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев ҳам пеш аз чемпион шудан ва ҳам баъди чемпион шуданаш гуфт ки дар вазни сабук камарбанди худро 3-4 маротиба ҳимоя мекунад ва баъд ба вазни нимёна барои дуюм камарбанд мебарояд. ба фикри худи шумо дӯстон, Ислам Махачев дар вазни 77 килограмм муваффақ шуда метавонад ё ин ки чунин ҷангварон ба монанди Ҳамзат Чимаев, Шавқат Раҳмонов, Камару Усман, Колби Ковингтон Исламро манъ карда метавонанд? метавонед фикротонро нависен. айни замон аз ҳамаи ҷангварони вазни нимёна барои камарбанд Ҳамзат Чимаев наздик аст ва ӯ омода аст ки барои камарбанд ҳатто дар 3 вазн муҳориба гузаронад, дар вазни 77, 84 ва 93 килограмм. ма ба Дана Вайт ва Шон Шелби гуфтем ки ма тайёрам ки дар муҳорибаи Иджи Прохаски ва Гловер Тейшера ҷангвари эҳтиётӣ шавам. ма тайёрам ки бо Алекс Перейра дар Бразилия муҳориба гузаронам ва дарҳол баъди ин муҳориба боз моҳи март зидди Колби Ковингтон муҳориба гузаронам. агар ба шарте ки Ковингтон ҷангидан хоҳад, фикр мекунем ки ман метавонам дар вазни миёна барои камарбанд муҳориба гузаронам ва баъд ба вазни нимёна фаромада бо Ковингтон вохӯрам. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. боз Билол Муҳаммад оиди ма бисёр гап зада истодааст ва агар ки ӯ дар ҳақиқат омода бошад, пас барои ман фарқ надорад ки бо кӣ муҳориба гузаронам. ба ман танҳо муҳориба диҳен. ман тайёрам ки дар 2 вазн баромад кунам, гуфтааст Чимаев. дӯстон, бисёри мутахассисо ва ҷангварони UFC боварӣ доранд ки Ҳамзат Чимаев айни замон барои чемпиони вазни миёна Алекс Перейра рақиби аз ҳама хатарноктарин шуда метавонад, чунки Алекс тамоман греплинг надорад, а Ҳамзат бошад дар греплинг бениҳоят хатарнок аст ва чӣ хеле ки мебинем худи Ҳамзат низ ин чизро медонад ва барои ҳамин бо Перейра ҷангидан мехоҳад. ин вариант барои Ҳамзат аз ҳама варианти хубтар аст. муҳориба бо Колби Ковингтон муҳорибаи рейтингӣ мешавад ва боз Ҳамзат худро дар вақти вазнкамкунӣ азоб медиҳад. ана зидди Перейра боша ҳам барои унвон меҷангад ва ҳам камтар вазн кам мекунад ва албатта ки имкониятҳои ғолиб шудани ӯ низ хеле калон аст. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня аз чемпион Алекс Перейра қарз гирифтан мехоҳад ва барои Исраил фарқ надорад ки то он дам Перейра чемпион мемонад ё не. агар ки Алекс бо ягон кас муҳориба гузаронад ва камарбандро аз даст диҳад, пас дар ҳамон ҳолат ҳам ман бо ӯ меҷангам. умедвор мешавам ки ӯ чемпион мемонад, аммо агар ки чемпион намонад ҳам ман аниқ дар муҳорибаи навбатӣ бо ӯ вомехӯрам. ҳатто агар ки ман 60 сола шавам, ман бо ӯ меҷангам ва ман бояд ки ӯро шикаст диҳам, гуфтааст Адесаня. дӯстон, ростӣ чунон ба назар мерасад гӯё ки Алекс Перейра дар сари Исраил Адесаня ҷой гирифтааст ва рӯҳан ин чиз ба Адесаня фишор мекунад. худи шумо чӣ фикр доред дӯстон? реванши онҳо баргузор гарда ба фоидаи кӣ ба анҷом мерасад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.